аниқтараш бозии зебо ва ҷолиби дастаи хатлон моро ба ваҷ овард дар рақобат бо яке аз пурқувваттарин дастаҳои мамлакат ки дар ин гуна рақобатҳо албатта онҳо ҳамеша барои натиҷа талош мекунанд, вале хатлон нишон дод ки метавонад дар мавсими имсола на танҳо барои ҷойҳои ифтихорӣ ва ҳатто барои қаҳрамонӣ ҳам талош кунад. Ҳасан мегӯем ба сармураббии даста Аслиддин Ҳабибуриев ба футболбозони ин тим ки воқеан ҳам ду давр мешавад ки як бозии воқеан ҳам ҷолибро нишон медиҳанд. акнун баъд аз он оғози бобарор аз хатлон интизориҳо зиёдтар мешавад ва ман фикр мекунам таваҷҷӯҳи сарпарастон ҳам барои беҳтар кардани вазъи молиявии даста ва футболбозон шояд тағйир ёбад ва ин даста ба таври воқеӣ он азму иродае ки дар се даври аввал нишон дод дар даврҳои дигар ҳам нигоҳ медорад ва дар баробари хуҷанд ва истиқлол муборизаро баҳри қаҳрамонӣ идома медиҳад. дастаи хатлоне ки дӯстони арҷманд дар ҳолати бисёр мушкил қарор дорад аз лиҳози молиявӣ дар ду давр бо ду абардастаи футболи тоҷикистон сар ба сар мешавад ва натиҷаи комил ҳам ба даст меоварад ва албатта мо интизор мешавем дарҳои ояндаро ки дастаҳо чӣ гуна бозӣ нишон медиҳанд. хотиррасон кардем ки хатлон дар сафар бо дастаи Локомотив Помир бозӣ мекунад ва тими Истиқлол бошад дар майдони худ бо Кӯктош рақобат мекунад. гузориши мустақими мо аз бозии дастаҳои Истиқлол ва хатлон ба поён мерасад. бо шумо будем шориҳон Бобо Холмурзода ва Парвизи Маҳмадамин. сеҳатманду пирӯз бошед. Nein, nein!